вақте ки ба озмун навори худа равон кардам, дидам чӣ қадар иштирокчиёни озмун бисёр буданд. ҳеҷ боварам надорам ки ман ғолиб омада бошам, чун ҳар як нафаре ки дар озмун иштирок мекунад, аввал ин ки озмун мегӯянд ки набояд хафа шавӣ, набояд ранҷӣ, чун рақобат байни якдигар ҳаст. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки озмуни хуб аст, озмуни хуб буд ва боз як иқдоми хуб буд ки аз ҷониби ҳамин ташкилкунандаҳо, хусусан аз ҷониби сармуҳаррири рӯзнома ва он нафароне ки дар ҳамин рӯзномаи Хатлон кор мекунанд, як иқдоми хуб буд, чун ҳар қадар ва ҳар сухане мо дар бораи дарвасти модар агар бигӯему бинависем камӣ мекунад, чун он заҳматҳое ки модар мекашад, заҳматҳое ки модар барои мо мекашад, аз ҳамон тавлид то бузург шудани мо, ин ба гуфтан, ба навиштан намешавад.